вақти бо сухан имрӯз ватан обод кардан гузашта рафт ва ҳамун сценарие ки имрӯз шумо пеша карда истодаед бо ҳамун вазифаҳои сохтаву дуруғин гӯё роҳбари дафтари ҳизби наҳзати ислом ӯ ҳизби наҳзати ислом чӣ хеле буд ҳама медонад ӯ аллакай дафтари соҳиби дафтар будааст ки дар лаҳистон худи лаҳистон имрӯз худро 40 сола мегиред худро як ҷониби сулҳ мегиред шумо имрӯз пушти он террористу экстремисте ки имрӯз хостанд тоҷикистони азизи моро ҳамчун давлати сурия табдил диҳанд ҳамчун ироқ табдил диҳанд пушти онҳоро гирифта истодаед ҳамватанони азиз ҳамон сценарие ки дар солҳои 90 буд ҳамон ташкилкунандагони ҷанги шаҳрвандӣ бо баробари гирифтани вазифа ором шуданд онҳо ҳам бинед роҳбари дафтари матбуоти кимчи ҳизби наҳзати исломӣ ки имрӯз вуҷуд надорад роҳбари гурезандагон раиси ким охи хандаи одам мебиёд ки онҳо ташнаи мансаб ҳастанд ташнаи вазифа ҳастанд онҳо имрӯз ватанро фурӯхтанд падарро фурӯхтанд модарро фурӯхтанд хешу таборро фурӯхтанд виҷдону инсофи худро фурӯхтанд